ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов ҳастам ба шумо. Мисли ҳамеша ҳар чизе ки барои худам бисёр муҳим, бисёр зарур мешуморам ва фикр мекунам ки ҳамаи шумо бояд ин чизро донед, ҳатман навор мекунам. Ва гуфтанӣ ҳастам ки баъди ҳамин наворамон боз як хабари дигарро ба шумо расонданӣ ҳастам ки ҳатман дӯстони азиз наворро ба тамоми ёру дӯстони худ падилиса кунед ки аз ҳамин ду хабар ҳама огаҳ шаванд. Дӯстони гиромӣ, диққат кунед. Мо баъзан ба ягон шаҳрҳо меравем. Дар он ҷо дар хостелҳо ё ин ки дар гостинисаҳо хоб мекунем. Чӣ хеле ки ба хотиратон ҳаст, паспорти шуморо мегиранд, шуморо дар ҳамон гостиниса барои як шаб ё ин ки барои ду шаб регистратсия мекунанд. Вақте ки шумо дар гостиниса регистратсия мешавед, вай регистратсияи 3 моҳае ки доред, он бекор карда мешавад. Яъне ки шумо дигар регистратсиятон аз он ҷо аннулировать мешавад. Ва регистратсияи шумо дар ҳамин гостиниса аст. Пас аз 1-2 рӯзе ки шумо аз ин гостиниса бармегардед, боз меравед, намедонам, ба ҳамшаҳри худатон, шумо як нафаре ҳастед ки дар ягон ҷо регистратсия надоред. вай 3 моҳа регистратсия дар дохили паспорти шумо будагӣ, вай дигар ба кор намеравад, он қайд гирифта мешавад аллакай. Барои ҳамин диққат кунед ки агар рафтаву дар ягон гостиниса ягон хостелҳо 1 шаб, 2 шаб, 3 шаб эстодед, паспортҳои шуморо гирифта шуморо дар регистратсия ки мекунанд, пас аз он ҷо баромадан ҳатман рафта регистратсиятонро аз нав кунед. фаҳмидед? ҳамин сабаб мешавад ки бисёриҳо хаёл мекунанд ки дар база ҳаст ва онҳоро вақте ки манъ мекунад, пулис мебинад дар база нест, худаш ҳайрон, сабабашро намефаҳмад, вале сабаб дар бисёр ҳолатҳо ҳамин мешавад. Нафарҳое ки бисёр сафар мекунед ин тараф он тараф, ҳамин чизро риоя кунед. ин буд ки хостам барои шумо фаҳмонам ва дигар хабарҳоро низ кӯшиш мекунам ки хело муҳим бошад. Хабарҳо бисёр ҳастанд, рост дигар мебинам ки дар шабакаҳои интернетӣ бисёр блогерҳо мемонанд, дигар ман ҳам ба шумо намерасонам ва ман кӯшиш мекунам ки ягон чизҳоеро ба шумо гӯям ки ҳеҷ кас гуфтагӣ нест, ҳеҷ кас дуруст фаҳмондагӣ нест ва бештар мехоҳам ба шумо дар бораи бизнесу, дар бораи пешравию, дар бораи хуб кардани сатҳи зиндагиятон баъзе маълумотҳои хуб пешниҳод кунам. хайр дӯстони азиз, навори баъдиро ҳатман тамошо кунед ва хоҳиш мекунам ки падилиса кунед ки дигарон низ бубинанд. Худованд нигаҳбонатон барори кор. дӯстони азиз, имрӯз ба шумо як хабари беҳтарин дорам. Ба шумо як чизро мефаҳмонам ки орзуи бисёриҳо аз шумоён буд. гӯш кунед. мо бизнес гуфта шабу рӯз медавем аз тафои муштарӣ, баҳсу мунозираҳо бо партнёрҳоямон, бо соҳиби аренда, бо робиёр, пас тафшик, даст тафшик, ҳамин хел умрамон мегузарад. соҳиби як миқдор пул мешавему, вале худ намефаҳмем ки саломатиро барвақт аз даст додем. ин мисли ҳамон аст ки мо хокистари бисёрро ҷамъ мекунему, вале тиллоро аз даст медиҳем. яъне шумо мегӯед ки чӣ хел хокистар, чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, мешиносем якчанд бойҳоро ки саломатиро аз даст додагӣ ҳастанд, меъдаашон дар мекунад, сарашон ягон бемориҳое дорад ки барои онҳо беҳтарин хӯрокҳоро аз гӯшаву канори дунё меоранд, мехӯранд, вале маззаашро намефаҳманд. барои чӣ? барое ки ҳамин хатое ки мо карда истодаем, онҳо ҳам як вақтҳо мекарданд, яъне кам одиқ мекарданд, кам сайругашт мекарданд ва беморӣ онҳоро гирифтор шуд. дӯстони азиз, ман барои нафарҳое ки мехоҳанд камкам солимиро риоя кунанд, бизнес доранд, як пешниҳоди беҳтарин дорам. диққат кунед, пушаймон намешавед. яке аз беҳтарин шаҳрҳое ки дар Россия аст, ин Горно-Алтайск мебошад, яъне Горный Алтай. инро кулли шаҳрвандони Русия тасдиқ кардагӣ ҳастанд. касеро хоҳед пурсед, мегӯяд ки Горный Алтай кислород, боду ҳавои тоза, моҳи август мисли моҳи майи худамон аст. нав сабзаҳо мерӯянд, гулҳо нав мешукуфанд. он ҷо бисёр гезҳо аст, он ҷо бисёр зебогии табиати он ҷо одамро мафтун мекунад. ҷангалҳо бисёр аст, ҷойҳое аст ки ҳатто одам рафтагӣ нест. ҷангалҳои нетронутая природа мегӯянд ки ҳамин хел аст. дӯстони азиз, баъзе кадрҳоро мемонам, шумо ҳам камкам дар рафти гапзаниам кадрҳоро мебинед. мо аллакай баъзе чизҳоро забронировать кардем, залогҳояшро додем барои определённое количествои одамҳо. дӯстони азиз, вақте ки ман ҳамин фикрро мекардам, бо якчанд дӯстонам гап мезадам, аллакай ним шуд, яъне ки
ҳамун чанд нафаре ки дар база ҷо мешавад нимаш пур шудагӣ аст. шумо баъди нақл кардани ман аввал гӯш кунед, баъд хулосаи худро барореду агар хоҳиши рафтан дошта бошед терапитис гуфти гапо саросема шавед ки аз даст медиҳед шансро. мо ин хел мекунем. мисли аввал гӯям 27000 рубле як суткааш аст ки дар хидматрасонӣ ҳаст. Дар он ҷо ки меравед шуморо ба мошин мегиранд, мебаранд гесҳо, баҳрҳо, баъзе ҷоҳо музейҳо нақл карда историяҳоро бурда шаб дар палатка хоб меравед ва саҳар оварда шуморо дар база дар душанбе дар шаҳрашон сар медиҳанд. тамом як суткааш 27000 рубле мешавад. агар 5 сутка 135000 рубле мешавад. акнун бубинед ки мо 5 сутка фақат ба сайру гашт не, аз мо тамоман дигар хел аст. 5 бегоҳ дар он ҷо бизнесменҳо ҳастанд, суҳбатҳо оиди бизнес меравад, яъне ки минусу плюсу паҳлӯҳои хубу нохубу ҳамон ҷойҳое ки бизнесҳои шумо мелангад, ҳамаи ҳамин чизҳоро дар байн партофта ҳамакаса разбор бизнес карда, яъне ки мазгавои штурм мегӯянд ки ҳамин хел мекунем. он ҷо шумо бо як чанд бизнесменҳои нав ошно мешавед. он ҷо шумо метавонед дар 5 бегоҳ ки ҳар бегоҳ дар он ҷо разбор бизнес аст, шумо одамҳои дилхоҳи худро пайдо карда бо онҳо метавонед ки партнёр шавед ва субҳ соати 7 саҳар шуморо тренер мунтазир аст. баъзе ки мо гирифтагӣ ҳастем, баняи худро дорад, дар берун площадкаи волейболни худро дорад, сабзаи нав рӯйдагӣ базеб, бассейн дорад, баҳр мегузарад, ба он ҷо як баҳри хуб аст. шумо дар ҳамон стадиони волейболни тренер мунтазир аст. ҳар пагоҳ соати 7 мо мехезем, машқи пагоҳи русиро мегузаронем ва завтраки мо тайёр аст. аз асали местни, аз блинчикҳои местни гуфти гапо, чои алафое ки дар Россия ҳаст мо мехарем ку ман ҳамон алафо аз ҳамон ҷоҳо оварда мешавад. гуфти як ҳамкорамон Фурқат мегӯяд ки ман моҳи гузашта то соли гузашта моҳи август он ҷо будам, аз он ҷо алаф овардам, дар офис бачаҳо чой карда мехӯрдам. як когармон гуфт ки ака мегӯи дар подаю, мегӯи ки дар алаф дравию чоя мехӯри, ба ёдат мерасам давраҳои ҳамон пешвақт. хулосаи гап ҳамин хел чойҳои беҳтарин аст. мо ҳама вақт чизҳои свежи местни без химикат мехӯрем дар он ҷо. 5 рӯз саломатиамон хело барқарор мешавад, асабҳоямон ором мешавад ва физически ҳам ҳар пагоҳ машқ мекунем. ва дӯстони азиз, баъди завтрак моро чӣ интизор аст? мо лапоткаҳои худро мегирему, лапоткаҳоро чӣ кор мекунем? дар қайғоҳои худ мешинему, сар мешавад, отдихи страшный, экстремальный отдих мегӯянам. агар ба дандону ба дастҳоят намеқапӣ, аз лодка дар якум волнааш мепарӣ. хайрат ки бранжлет ҳаст ва болои об плавит кардан мегирӣ, ботра мегиранд, дар бо лодка бор мекунанд. вале як хел волнаҳои калонаш ҳаст ки лодкаи моро куллан чапа мекунанд. ин як эмоция аст, ҳама ваъз мекунанд, ҳама каса дод мезананд. амин хел як кайфият дорад дӯстони азиз. агар баъди ин мо гашта база меоем, бегоҳ мешавад. шумо гӯед ки не, ман ин қадар эмоцияҳоям набаромад, ҳеҷ гап не. пагоҳаш мо шуморо савори асп мебарем, мо савори аспҳо мешавем, баромада кӯҳҳоро тамошо мекунем, баъзе ҳамвориҳо аст ки дар аспҳоро хуб медавонем ва инам як кайфияти худро дорад. ва аз он ҷо гашта омада боз ҳамин хел бегоҳ мешавад, уҷин мекунем, боз мазгавои штурм, боз масъалаи бизнес, боз ҳамин хел идеяҳо, гапҳо. саҳар тренер меояд, моро физаратка мегузаронад ва ҳар рӯз мо як ҷо меравем. ҳар сафаре ки мо мерем ба ғайр аз отдих, дар дохили ҳар яктаи инҳо баъзе бозиҳо аст, баъзе квестҳо аст, баъзе скрити ва открити задачаҳо аст ки бояд шумо худатон интеллектуально фаҳмед ки дар ҳамин ҷо ҳамин чиз мумкин аст, мумкин нест. нафарҳое ки намефаҳманд наказание мегиранд, нафарҳое ки мефаҳманд награда мегиранд. ҳамин хел қазиқ аст. мо шуморо намемонем ки шумо 5 рӯз ақаллан 1 сония ягон хел фикри дигар кунед. 5 рӯз шумо напряжённые ҳастед, фақат отдих, фикр, интеллектуальни бозиҳо мешавад, физически нагрузка бозиҳо мешавад дар он ҷо. мо шумо рӯз дигараш мебарем квадроцикл ҳай мекунед. квадроцикл дар дурури ҷангалҳо калон аст, дарахт ғалтидагӣ аст, ба болои дарахт мегузарад, ба даруни обу лӯю сангҳо. як рӯзе аст ки аз хотири шумо фаромӯш намешавад. Какой кошмар!
ака ҷазӣ карӣ кардама ди ба худо беспощадный баха чунҷо рафака бардем агар боз мегӯӣ ки не ман ҳоло ҳам эмотсияам набаромадагӣ аст мо шуморо рӯзи чорумаш мебарем дар катерт мешинед як баҳри калоне аст ки дар он ҷо он тарафаш аллакай Монголия аст ки моро монголҳо аз он тараф дар юртаҳояшон мунтазир ҳастанд вале мо юртаҳои онҳо намеравем дар наздикии онҳо чандта остров ҳаст ҳар як остров даромада дида тамошо карда ҳар як остров аз баландӣ шаршара об мерезад гестҳо аст тамошо карда хӯрокҳои худ додан нест мехӯред хурда ҳар чиз дилтон харад агар дилтон хоҳад мехард аз он ҷойҳо гашта меоем боз бегоҳ мешавад баъзан боз мазгавоиш дорем боз ҳамин чизҳо ва ман як чанд чизҳоро ба шумо нагуфтам инҳо барои шумо сюрприз мешавад бо дигар чизҳо ҳам аст ки шумо ба чашми худ мебинед дӯстони азиз марҳамат киҳо метавонанд биёянд нафарҳое ки бизнес доранд бизнес надоштагиҳо барои шумо он ҷо намефаҳмед барои чӣ рафтан расходи бефоида накунед ва ин чанд сум аст тобистони гузашта мубориз ва ҷамолиддин ҳамкорои мо дубай рафтанд қариб 70 000 рубле расход карданд чӣ кор карданд дар як бассейни оби гарм оббозӣ карданд дар як гостиницаи баланд зиндагӣ карданд ин қадар мрамори қимат дошт ва як люстри калон дошт берун гарм буд дигар ҳеҷ чиз турсия мераванд ин хайр масҷидҳое ҳаст ки он ҷойҳоро мо бубинем хуб аст вале ҳар сол он ҷо рафтан маънӣ надорад ман фикр мекунам ки аз он ҷо рафтан ин беҳтар аст ки саломатии шумо барқарор мешавад як чанд друзья дӯстҳо партнёрҳо бизнес одамҳои навро пайдо мекунед нафарҳое ки бизнесмен ҳастану вале хасис ҳастанд намехоҳанд ягон ҷо баромада тамошо раванд шумо он гуна одамҳоро намехоҳед мисли худ нафарҳои сайру гашт мекардагӣ мехоҳед ин ҷо меёбед шинос мешавед ва ҳар моҳ як бор ду бор дар Москва дар Питер дар дигар шаҳрҳо вохӯриҳо мегузаронед окружени шумо зиёдтар мешавад бизнесмен ҳамон вақт муваффақ мешавад ки бо якчанд бизнесмени дигар дӯстиву рафиқӣ мекунад то аз ин кас як чиз мегирӣ он кас аз ту як чиз мегирад ҳамин хел хулосаи гап дӯстони азиз ин расходе ки мо мекунем ҳамаашро ҳисоб кардем 91 000 рубле шуд 91 000 рубле ҳоло мо барои худамон ягон чиз мондагӣ нестем боз ҳаст непредвиденный расходҳое ки он ҷо шояд мешавад барои ҳамин билет 100 000 рубле бо билети самолет туда обратно аренда авто 5 рӯз бензин хона хурду хӯрок тамоми ин оддиҳое ки ман ба шумо гуфтам бовар кунед тариқи дигар ширкатҳо равед агар аз 200-300 000 рубле кам намегиранд вале мо ягон сум барои фоида мондагӣ нестем сар ба нук расход кардагӣ ҳастем расходро ҳисоб кардагӣ ҳастем худи худам ҳатто ҳамин расходро мекунам марҳамат дӯстои азиз ин рақамҳое ки мебинед ватсап дорад нависед зудтар ҷойҳоро гиред аллакай нимаш аз заминшиносои худам занид кардагӣ ҳастанд ҷойҳоро шумо марҳамат хуш шавед ва аз 10 август то 16 август мо дар Алтай дам мегирем марҳамат дӯстои азиз